салом бинандагони Хабар ТГ. Гарон арзиштарин чипта ба муҳорибаи қаҳрамони UFC Ҳабиб Нурмагомедов ва Тони Фергюсон $11157 ташкил медиҳад. Ва мо бо фоида нагӯем ки чиптаҳо шуруъ аз 31 январ ба фурӯш мебароянд ва арзиши онҳо аз $159 то $11157 хоҳад буд. дар ҳамин ҳол узви онҳоро арзонтар ба $92 метавонанд харидорӣ кунанд. ёдарас мешавем ки муҳориба байни Ҳабиб ва Тони 18 апрел дар майдони Руф Генднер дар Нью-Йорк баргузор мешавад. дар ҳамин ҳол ташкилотчиёни UFC пештар борҳо кӯшиши баргузор намудани муҳорибаи ин ду варзишкорро карда буданд, аммо муҳориба бо далели ҷароҳат бардоштани ё Ҳабиб ё Тони лағв мешуд. бояд қайд кард ки Фергюсон низ яке аз ситораҳои муҳорибаҳои омехта буда дар 25 сабқат 3 бор шикаст хӯрдасту халос. Ҳабиб 31 сол дорад ва дорандаи камарбандаи UFC мебошад. дар 28 муҳориба боре мағлуб нагаштааст, аммо Тони пештар бо изҳори боварӣ гуфта буд ки бо истифода аз тактикаи махсус Ҳабибро шикаст медиҳад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо, вале шумо чӣ фикр доред? Ҳабиб оё зада метавонад Тони или Тони зада метавонад Ҳабибро? ба фикри ман Ҳабиб мезанад Тониро. Шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментария. Ки мезанад, ки ғолиб мебарояд?